санаи 26 апрел хадамоти махсуси Русия оиди дастгир шудани 12 шаҳрвандони Осиёи Марказӣ дар шаҳри Калининград ҳисобот дод, ки дастгир шудагон бо ҷурми иттиҳом дар ташкилоти экстремистӣ айбдор дониста мешаванд. Тибқи баёноти хадамоти қудратӣ, дастгир шудагон дар ҳаракати исломии номаълум бо номи ҷамоати муҷоҳидин аъзо мебошанд. Аз ин сабаб хадамоти федералӣ амнияти қарор кардааст, ки онҳоро депортатсия кунад. Чи тавре ки таҷриба нишон медиҳад, дар аксар ҳолатҳо вақте ки хадамоти махсуси Русия касеро бо ҷурми иттиҳом дар ҳаракатҳои исломӣ дастгир кунад, онҳоро таҳдиди муҳлатҳои тӯлонии зиндон интизор мешавад. Яъне чунин ашхосро беҳуда депортатсия намекунанд. Аз ин рӯ, алоқа доштани дастгиршудагон ба ҳаракати ҷамоати муҷоҳидин шубҳаовар мебошад. Эҳтимол аст, ки хадамоти махсуси Русия бори дигар муҳоҷирони меҳнатӣ ба дини худ риоякунандагонро дар терроризм айбдор намуд. Маълум аст, ки ҳамаи дастгиршавиҳо ва тӯҳматҳои беасоси шармандаовар бо сабаби амали террористӣ, ки дар метрои Санкт-Петербург рух дода буд, вобаста мебошад. Яъне ҳукумати Русия барои боқӣ мондан дар сари қудрат муҳоҷирони меҳнатӣ аз Осиёи Марказиро зоғи аъло ва душмани асосии халқи рус эълон намуд.